салом дӯстони азиз, дар ҳамин канали Сафархон ТВ ҳамин навор мешава паталоки осмонияй сурати патоник бо сафеда бо сия сурати абр мешавад. То охири навора тамошо кунен, вақтона ягон чи бомӯзен ва кадоми да ҳамин канал меҳмоной ҳатман подписатсия кунед, то ки ай видеои ояндаи Сафархон ТВ бохабар шава, барои худша ягон чи бомӯза. ин хона чӣ хеле ки шумо дидестен байнаш осмонӣ кардагиай дар ҳамин ҳози рисунка мепартояд. Тамошо кунен, шитоби барои хитона тарзи рисунка партоира бомӯзен. Рисунка мешавад сурати абр, сурати патоник. Якум очрат шурӯъ мекуна ба абрпартоӣ кардон қати баридагиай. ҳар кас метавона ки ба фукуси худаш сурати абра мақсад интихоб куна. Ба фукуси усто ҳамин намуд маъқул ки буд вибраш ина кардагиай, иншоалло ки беҳтарин омадагиай. Фақат дастгирӣ кунен каналша, барои шумо бо беҳтарин наворро пешниҳод мекунам. иҷо ҳози тарзи ҳамин паталокда типа абр мезана и тарзи кардани ҳамвай. шумо метавонед ки чӣ саволе бошад бо номрӯш ҳастем, метавонед ки занг бизанен, қатиш суҳбат кунен. баъд закасам мегирад, номрӯш дар охири навор ҳастай. абра ки вақте мезана тамом мекуна, шурӯъ мекуна ба патоник, шапалак меган, патоник меган. Хулоса ба свети сия, ба свети сафед мезана бо ду намуд патоник, ду рисунка қати. дар телефон чӣ хеле ки шумо тамошо дорен нормал наметава, а так ай пеш вапше баъзе бад омадагиай ба гуфтаҳои худи ҳамин усто. Фақат шумо ҳамин канала дастгирӣ кунен, бо барои шумо аида беҳтариноша иншоалло ки пешниҳод мекуна. ин ай номрои усто ҳай, номрои канали Сафархон ТВ ай. Кадоми да ки ҳамин намуд косметика маъқул мешава, метавона ки дар ҳамин номро муроҷиат куна, имо, ватсап пайваст ай. ин ай буд навори навбатии Сафархон ТВ. дар ҳамин видео як дона лайк мемонӣ, як комментария менависӣ, подписатсия мекунем, зангулачаро гирён мемонем ки ай наворои ояндаш бохабар бошем. Боқӣ паноҳи ҳамат ба худо то наворои ояндаи Сафархон ТВ.